ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам, подписчикои канали Саудо ТВ, мардуми ютуб, нафарое ки ба хотири харид кардани хонаҳо, заминҳо, квартираҳо тамошо мекунед. Имрӯз 6 январи соли 2026 сол навори хонаҳои арзони беҳтарин дар канали Саудо ТВ тамошо кунед. 12 дона хона ҳастай. Хонаҳо ҳастанд тариқи кредитам бачаҳо пешниҳодтон мекунем тамошо кунед. фақат сабр карда баъдан барои қабули реклама, шояд ки шумо низ хона, замин, мошин, квартира, аппарати техникаву компания, офис чизе ки дорен, метонен дар WhatsApp муроҷиат бикунен, рекламаш мекунем, ҳаракат мекунем ки дар кӯтоҳтарин муддат кортона ҳал кунем ордро. Дар видео лайк монен, дар канал подписатсия кунен, обуна шен. ҳамин наворо дар ҳаракат карда лайкотонро гузорен, шумораи тамошобинӣ зиёд мешавад. Худо хоҳад навора шурӯъ мекунем. ба ҳаматон тамошои фароғ бача азиз. дӯстон, телеграм канали Саудо ТВ силкаш дар комментария мондагиаи биненда. бовар кунед, бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинҳои арзон дар инҷа мегузорем. маъқул боша гузарен тамошо кунед анҷа. силкаш дар таги комментария. нафарое ки дар Москваский област кор мекунем, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, борҳои ҷамъ карда дорен, ба шумо ширкати грузоперевозки Акаи Нозима тавсиятон метавонем ки тӯли якчанд солаи оиди ҳамин система кор мекунад, фаъолият мекунад. аз думи канали Саудо ТВ ба дили пир ба ширкати Акаи Нозим занг бизанед, борҳотона равон кунед. агар борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, ба мошинашон омада худшон бортона мегиранд. соғ саломат, прямо Тоҷикистон. пашти ҳарафтаина бор мебаранд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Кулов, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Қурғонтепа, Муъминобод, Восеҳ Ҳамадонӣ, шаҳри Туз, Темурмалик, Калхозобод, Уяли, Хурусон, Фахрободу, Қубодиёну, Гаравти, Ҷиликӯ. хулоса ба ҳамин тарафҳо бор мебаранд. фақат аз думи канали Саудо ТВ ба дили пир бе ягон мушкилӣ муроҷиат кунед. худо хоҳад бортона бурда мерасонад бошад. яка мега ки ассалому алайкум бардори муҳтарам. касоне ки аз тарафи трассаи роҳи Файзобод Душанбе то 7 километр хонаи фурӯшӣ ё квартираи аз 60 метри квадратӣ боло дошта боша, ба ҳамин номеро занг зананд. фақат ҳамин раҳда наздик боша. рақамои WhatsApp имо дута ҳастай, гузоштем дар рӯи экранатон. дӯстон занг занед. кадомитон аз тарафҳои трассаи роҳи Файзобод Душанбе то 7 километр. хуб, хонаи назди ҳавлигия ё ки квартира аз 60 квадрат боло боша, нависенша. мегзарем ба якумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки дар ҷои обод қарор дорад, неки нархи арзонае. акада сум дар кор бояд ки савдо кунад. видео камтар дароз буд, ускорид кардем, давондем ки бисёре бад дарози бемаънӣ нашавад. хулоса дӯстон, ноҳияи Вахш, районуш, деҳаи Питет, 6 сотиқ замин, 1 дар хона, 170 000 нарх, гирдаш маҳкам, ҷои овӣ, шароитҳои хуб барои зиндагӣ кардан, 170 000 сомонӣ. рақамҳои Русия якумаш имо дора, дуюмаш Тоҷикистон телефон фақат дастӣ, сеюмаш телефон ҳам WhatsApp +1 39, ахираш 482. мактаб мега 10 минута пиёда, масҷид камтар дур, магазини Балнеса мега 10 минута, об свет ҳастай, шароитҳои беҳтарини зиндагӣ, 170 000 сомонӣ. дӯстон, мегзарем ба дуюмин квартираи арзонаки беҳтарин. квартираи фурӯшӣ равон кардан ки дар ноҳияи Рудакӣ, гардиши Ленинград, повороти Ленинград, духонага квартира бо масоҳати 45 квадрат дар соколни этаж қарор дорад. 250 000 арзиш дорад. WhatsApp дастии рӯи экрани шумо, рақамҳои соҳиб мулк. квартира бо чизу чораш савдо мешавад. 250 та, духонага 45 квадрат. хона евроремонт бо чизу чораш, раҳи Калонда наздикай, масҷид, бозор, мактаб, коллеҷи тиббӣ, маршрутҳо, тарафи шаҳр ва Рудакӣ ҳама шароитҳо ҳастай, обсвет ҳамаш ҳастай. то 46 микрорайона мега 6 километр роҳ масофа дорад. 250 000 сомон бо чизу чораш, ремонтҳои замонавӣ бо тамоми санъат, шароитҳои хуби замонавӣ дар соколни этаж. занг зада далши маълумотша
بگیرین دوستان عزیز. دوستان میگذاریم با سیومین خانه نزدی حولگی. خانه فروشی نزدی حولگی است که دروی 3 حجره، مساحت 10 سوتیق زمین، یک کچینار ناحیه مومین‌آباد دا قرار دارد. نرخش 68,000 سومان. 10 سوتیق زمین، 3 حجره خانه در همین حالت قرار دارد. خانه قرار دارد در ناحیه مومین‌آباد، دهه یک کچینار 3 در خانه، علاوخانه، حجتخانه دارد. 68,000 سومان باز معامله داره. کدومیتون سریوزنی خریدارین از ناحیه مومین‌آباد خانه خرسین، همراه صاحب ملک نصیحت کنین بگیرین دوستان. لایکاتون نگذارین، در کانال پادپیسات سکنین. همین نوارو چی قدر لایک را زیاد گیره، خدا خواهد شماره تماشاگران زیاد میشه، مردم بسیار تماشا میکنه، خانه خراب بسیار میشه، خانه ها انشالله سودا میشه دوستان عزیز. دوستان میگذاریم با چهارمین خانه نزدی حولگی فروشی. خانه فروشی نزدی حولگی است که مساحت 2 سوتیق زمین داره و 3 حجره کردگی. شهر حصار، شهرک شراره، دهه ارتبوز. همین پلیتکنیکوم میشوه که دوستان، 2 تا سمایلود. بعد ایو میشوه کلخوز. بعد ایو میشوه خب حصار، امو شراره، بعد ارتبوز میشود. همین تا ارتبوز راه اسفالتن، همین طرفا بزودی آباد میشد دوستان. کدومیتون مقصد خانه خرین، همین ارتبوز انشالله که بهترین وریانت است بگیرنش. 196,000 سومون. شنبه حصار، شهرک شراره، دهه ارتبوز، گنجرز. خانه در ارتبوز 3 در خانه داره و با اشخانه شای همه دکمنتو 100% هست. آب دوره، سوید دوره. نرخش 160,000 سومون. باز دلش معلومات ایلواگیش میتونم بگیریم برادر عزیز. این همی خانه انم پروژه 196. میگذاریم با پنجمین خانه نزدی حولگی 2 اتاژه. خانه نزدی حولگی است که در لبی راه قرار داره. 2 اتاژه های، آبشی 3 حجره داره، زمین 2 سوتیق تشکیل میتیه. نگارنی شهری کلوب، 160,000 سومون. دیدین کدام حالت قرار داره دوستان. لبی راه ده، یک طرفی انا همین حالت اکدا خیسون در کار. خانه در مگه طرفی روحافزا قربی شامی کلوب. ای روحافزا مگه 10 مینوته راه. خانه 2 آشیانه، یکم اتاژ مغازین، دوم اتاژ 2 خانه داره. 2 سوتیق زمین مساحت داره، آب سوید داره. دکمنتو مگه 100% های. سروش نفروخته میشه با طریق رقمای واتساپ اخیرش 27 و 23 مراجعت کرده میتونین. 160,000 فقط نفرای سریوز نیتون. یکم اتاژ مغازین، دوم اتاژ خانه برای زندگی کردن. خیلی پشتی خانه کمتره که خیلی کهنیمه های. خلاصه که کدام میتون میخرین 160. میگذاریم با ششمین کوارتیرای فروشی. دوستان کوارتیرای فروشی است که در همین دام قرار دارد. یک خانگاه کوارتیره در 2 اتاژ با مساحت 50 کوادرات متر، 9 کیلومتر، شهر دوشنبه. 245,000 سومون نرخش. حالتی کروبکا سودا میشود. 245. رقمای دستی اخیرش 7606 مراجعت میکنین. دام در پشتی مسجد جمعه‌خانی قرار دارد. از راه ماشینگرد 150 یا 200 متر مسافت دارد. دورتر ساختمانش خوب دوام دارد. بعدی 5 ماه اجازه ریمونت داده میشود. خانه 1 تریزه دارد، بالکن دارد، без обмен без کردیت. 245,000 سومی تازه در کارای نقد در کار. 9 کیلومتر، 2 اتاژ، 50 کوادرات. بعدی 5 ماه انشالله که اجازه ریمونت هم داده میشود. برای معلوماتی بیشتر رقماشون میتونین زنگ زده مسیرت بگیرین. دوستان میگذاریم با هفتمین کوارتیرای فروشی. کوارتیرای فروشی نوبتی است که یک حجره کوارتیره در سوکلن اتاژ با مساحت 41 متر کوادراتی، 8 میکرورایون شهر خوجند در قرار دارد. 206,000 سومون نرخش. سروش نه یک خانگاه کوارتیره با ریمونت خشرو زمانوی، 8 محله نزدیکی راه. ریمونت همین حالت. بهوده زنگ نزنین، بهوده ناراحت نکنین. نزدیکی مکتب، خب مکتب و نزدیکش قرار داره. صدیق نزدیکش برای عزیز. خیلی مغازینم
бозору масҷид ҳастай, ремонтош ҳам зур. 41 квадрат дар соколин этаж 206,000 сомон. боз маълумоти иловагӣ оиди ҳамин хона ягон саволо боша, агар рақамҳои ахири дастишон 6499 да муроҷиат карда метавонед. бачаҳо азиз, лайкотонро гузоред, дар канал подписатсия кунед. Мегзарем ба 8-мин квартираи фурӯшӣ. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки духонага квартира ҳастае ки дар 9-ум этаж бо масоҳати 56 квадратни метр дар повороти Ленинград қарор дорад. шаҳри Душанбе 3,292,000 сомон. Кредит ҳам дода мешавад. Пешпардохт 100,000 сомон меспорӣ. мондагиша кам то буд шудани сохтмоне ки тамом шудани сохтмона меспорӣ. Лифт дора. Дигар вариантҳо ҳам ҳаста беғарзи хона. мақсад ҳамин хона роз духонага мега 9 этаж 56 квадрат дариши Ленинград шаҳри Душанбе 292,000 100,000 пешпардохт далчи то тамомшавии дом ҳар моҳа супоридан мегирен. хулоса ки сабуктон меғалта ва замина меғалта барои харид кардани хона. 56 квадрат ин ин проект шуд. дӯстон азиз, ду хонага дар 9 этаж. боз беғарзи ин хона якчанд вариантҳои дига ҳаст. дӯстон оиди ҳамоан фақат бигӯем ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. аз думи канали мо акада занг занед. мегзарем ба 9-мин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки якхонага квартира дар 4 этаж бо масоҳати 60 метри квадратӣ 13 маҳаллаи шаҳри Хуҷанда қарор дорад. хона дар ҳамин ҳолат пад шпаклёвка тайёр кардан, стяжка кардаги, шкатур кардаги, монтаж кардаги. дӯстон азиз, хуб савдо мешавад 300,000 сомон. 4 этаж якхонага 60 квадрат мега бародар азиз. 60 метри квадрат 300,000 сомон. ассалому алайкум дӯстон. кадометон ки харидори серьёзни ҳастен, ҳамон нафаротон занг зарен, арзон карда метаантон. аз думи канали мо муроҷиат кунед. дӯстон, лайкотонро гузоред. ҳамин навора нигоҳ кунед, дар тарафи дасти чап знаки лайк мондаги. ҳамин лайкотонро гузоред, дар канали мо подписатсия кунед. чизе дорен дар ватсапи мо Саудо ТВ дар аввали видео ёки дар охири видео мондаги ҳастем. чизе дорен суратоша видеоша рӯй кунед. навори баъдина реклама карда фурӯшда мегзорем. мегзарем ба 10-мин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки якхонага квартира дар 5-ум этаж бо масоҳати 46 метри квадратӣ. чӣ хел мебинен? 4-ум микрорайон, шаҳри Турсунзода 288,000 нархш. 5-ум этаж 46 квадрат якхонага мега. хона пашти тайёр 98% тайёр кардаги дӯстон. фақат 2% чай омада курпачаву чизчора медозен, зиндагиро сар мекунед бачо. 288,000 сомон. хона дар маҳаллаи 4-ум назди мактаб, роҳи калон, хуб ремонтҳои хуб, шароитҳои беҳтарини зиндагӣ, кредит намешава, алиш намешава. фақат 288,000 муомила некӣ дора. ина қисми ванаш тайёр, қисми хонаҳо тайёр, ҳама тарафа шароитҳои беҳтарини зиндагии шоҳона. занг бизанем, бигӯем ки мо аз канали Саудо ТВ хонатона тамошо кардем. дӯстон, мегзарем ба 11-мин хонаи назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки дуҳуҷрага, дукомната 7 сотиқ замин масоҳат дорад. ноҳияи 5 ҷамоати Нури Ваҳдат деҳаи Вахеда қарор дорад. 245,000 сомон нарх дорад. ассалому алайкум дӯстони азиз, апаву хоҳаро, мардум подписчикои канали Саудо ТВ. хонаи фурӯшӣ дорем мега дар ноҳияи 5 ҷамоати Нури Ваҳдат деҳаи Вахе. ҳамаи чизу чораш қатъи савдо мешавад. медорем зиндагиро сар мекунем. яъне ки беҳуда нороҳат накунен, беҳуда нанависен. фақат серьёзни шахсиятҳо обаш мега ва светаш 24 соат ҳастай. ина шароити беҳтарин. ноҳияи 5 ҷамоати Нури Ваҳдат деҳаи Вахе. аз думи мо занг бизанед. лайкҳои чандума гузоштен, дар канал подписатсия карден ёки накарден? фикротона комментария кунед. мегзарем ба 12-мин квартираи фурӯшӣ. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки яккомната квартира дар 6-ум этаж бо масоҳати 49 метри квадратӣ дар 9-ум микрорайон, маҳаллаи 9-уми Регари Пешина, шаҳри Турсунзодаи Ҳозира да қарор дорад. 210,000 сомон нарх дорад. строша якхонага бо масоҳати
қариб ки 50 квадрата 49-51 метри квадрати дар ошёнаи шашум дар шаҳри Турсунзода, маҳаллаи 9 микрорайон пеши заправкаи Газпромнефти Райпо. дом бучидагӣ, мардум зиндагӣ доранд, обсвет ҳастай, ҳуҷҷатҳо ҳастай. 210,000 сомонӣ. Лайкотона гузорен, дар канал подписатсия кунен. шумо низ дорои хона, замин, мошин, квартира, аппарат чизе бошен, дар WhatsApp рӯй кунен. худо хоҳад дар якчанд сайтҳо TikTok, Instagram, Telegram рекламаи фасон карда фурӯшта мегузорем бачаҳо азиз.